салом алайкум дӯстони азиз. Марҳамат 10 сарбузи фурӯшӣ моло қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. ина тамошо кунед. ҳозир нарх навошам гуфта мезгирем. ина марҳамат 10 тишам модбӯз. касоне ки харидори аниқай марҳамат занг занед моло брои моло кардам. тамошо кунем бузаро. марҳамат касоне ки харидори аниқай марҳамат занг занед. номеро ватсап дора, имо дора. моло қарор дорад ноҳияи Рӯдакида. касоне ки наздикай мехоҳад ки ай пеш биёй бина марҳамат. дастафкам дора. нархош боша андар як 1450 бо савдо меша. дастафкам дора. ватсап дора, имо дора. кадомеш ки удобнее туна Че?